ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси мо русӣ тоҷикӣ луғат барои навомӯзон қисми 4. Русский Таджикский словарь для начинающих. Час 4. хуб, дар ин дарс мо бо шумо боз ҳам луғатҳои соддаро бо роҳҳои хеле содда бо суратҳо мебинем ва меомӯзем. ман фикр мекунам ки ин дарс ба шумо ҳатман маъқул мешавад ва шумо аз ин дарс чизи хостаи худро мегиред. агар ягон хел фикр бошад, ягон хел муроҷиат бошад, албатта дар комментария нависед ва мо ба шумо хеле дар рӯзҳои наздик ҷавоб медиҳем. сар кардем. якум, абрикос. Абрикос. зардолу. доучаям мегӯяд, лекин беҳтаринаш ин зардолу аст. абрикос. аппетит. аппетит. иштиҳо. аппетит. иштиҳо. авария. авария. садама. садама. авария. писатель. писатель. нависанда. нависанда. писатель. близко. близко. наздик. наздик. близко. автор. автор. муаллиф. муаллиф. автор. работник. работник. коргар. коргар. работник. автобус. автобус. автобус мешавад ба забони тоҷикӣ нест. автобус. аптека. аптека. дорухона. дорухона. аптека. багаж. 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 ман ҳамин тавр тарҷума кардам. агар хато бошад ҳатман фикри худро дар комментария нависед ки багаж ба забони тоҷикӣ хубтару адабитараш чӣ хел мешавад. менависед, беҳтар мешуд. хуб, баран. баран. гӯсфанд. гӯсфанд. бассейн. бассейн. ҳавзи шиноварӣ. ҳавзи шиноварӣ. бассейн. биседа. биседа. суҳбат. суҳбат. биседа. яъне суҳбати ду дӯст, ду шахс мешавад. биседа. библиотека. библиотека. китобхона. китобхона. библиотека. большой. большой. колон. колон. большой. берег. берег. соҳил. соҳил. берег. берег. быстро. быстро. тез. тез. быстро. смелый. смелый. хушгап. хушгап. смелый. хушгап. смелый. Вдвоем.
вдвоем, ду нафара, вдвоем, везде, дар ҳама ҷо, везде.